ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, тамошобинони сомонаи Саудо ТВ, подписчикои муҳтарам. Ирӯз 10 июли соли 2024 1000 рубл 120 сум дар бонки Схата. хушомадед ба канали мо Саудо ТВ. дар имрӯза видео бо диққат гӯш кунед. ман мошинои қабул карда рекламатон мекунам. бо диққат тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед бачаҳко. замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат, компания, офисо боша, агар дар имо WhatsApp рӯй кунед суратоша, рекламаш мекунед, фурӯштам мегузорем. ирӯза видео ҳастай. Opel Astra G ҳастай бо нархи арзон. Ашка хечебек ҳастай, Toyota Camry ҳастай бо нархи арзон, Daewoo Nexi ҳастай 2107 ҳастай, Lada Priora дорем, BMW 3 ҳастай, Spark Chevrolet дорем, караванои Prastoy ҳастай, дсе марка, хечебеки арзонак ҳастай. хулас бари шумо. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайка бизанед, дар канал подписатсия кунед. навора сар мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба якум мошини фурӯши имрӯзамон. Opel Astra G ҳастай ки дар кузофи хечебек, дар ҳолати хуби техникӣ, дар ноҳияи Файзобод. соли баромади Opel Astra G 1999 бо нархи 46000 сомонӣ савдо карда мешавад. гази бензинай, моториш 1.6, коробкаш механика. барои муроҷиат кардан дар WhatsApp +7 993 метавонед занг бизанед аз номи канали Саудо ТВ. боз муомилаи хубам дорад. ҳолаташ хубай, ҳуҷҷатош буд чидагиай, балонош 50%, масъалаи хадавой 100%, утилизатсия надорад. кредит дода намешавад. хулас дар ҳолати хуби техникӣ савдо карда мешавад. 46000 сомонӣ боз муомилаи хуб мекунанша. 99 сол, соли баромади Astra G. марҳамат занг зада маслиҳат карда бигиринша. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra ҳастай ки соли бароиш 1991 сол, айни ҳол дар ноҳияи Ёвон мошин қарор дорад. камтар ами суратчон никачествени хиратаро магай. хулас дар WhatsApp рақамои ахираш 9941 да занг мезанем бачаҳко. боз маълумоти пурраша, видеои мошина, суратҳои чотка роитон мекуна. соли баромад 91, 14500 сомон нарх. гази бензин, моториш 1.6, коробкаш механика. мега мошин нахаду без ҳуҷҷат. магнитофон масъалаш, системаи музика созай. балонош 65% боз савдо мешавад. хулас савдои хуб мекунем. савдо дар назди мошин дар ноҳияи Ёвонай бачаҳко. муомила кунен, занг зада бигиринша. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. трактор фурӯшӣ будастай Беларус 81, ноҳияи 5, ҷамоати деҳоти Намуна, деҳаи Сомонӣ седа қарор дорад. соли баромади ами Беларус 81 2020 сол, бо нархи 255000 сомонӣ фурӯхта мешавад. комплект фурӯхта мешавад. хулас маълумотҳои Беларус 81 бо диққат гӯш кунед бачаҳо. балонои пеш 50%, балонои қафош 80%, ҳуҷҷатҳо то 2025 сол ҳастай. трактор савдо мешавад ҳамроҳи пресподборщик, ротор ва грабил савдо карда мешавад. алиш ба хона, болои сумметем, хона дар тарафҳои Корвон, ноҳияи Фирдавсӣ бошад. хулас ҳамон тарафҳои Душанбе касоне ки хона дорен, ина акада занг бизанен. дар WhatsApp шон рақамҳои 6467 метавонед муроҷиат кунед. астални сумша метим меган, ихел алишам мекунад ба хона, далши бо сумтон мета бачаҳо.
комплект гравил ротор респатборчи қатъӣ савдо карда мешавад. 255000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад дӯстон. метавонед занг бизанед бигиренша. ҳатман дар канали Савдо ТВ подписатсия кунед, лайкотона бизанед, наворҳои моро далчи тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае ки Opel Astra H ҳастае ки дар кузуфи хетчбек. соли баромад 2008 сол дар шаҳри Душанбе. 57000 сомон нархи ашка хетчбек дӯстон. бензини холӣ, моторш 1.6 автоматай, краска тоза, дискои фасон, салонаш лата. мотор 1.6 автомат. хулоси гап муомилаи хуб дорад. дар ватсапшон рақамҳои 5143 занг бизанед. мошин каму беш корам дора. аз пеш бояд омада бина. касоне ки мехара хел 57000 мегам бо савдо дорад. харидоре ки аниқ ҳастен омада ай пеш бинен. 2008 бачаҳо. хулас ин нарх 75-80 ай акад аз сум дар кор камтар мошин кор дора, ба ҳамон хотир 57 мегам муомила дора. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Nexi Daewoo ҳастае ки соли барориш 1994 сол шаҳри Бохтар қурғани Пешинада қарор дорад. бачакҳое ки Nexi хоҳиш карден навора бо диққат тамошо кунед. навори Савдо ТВ деншмози 18500 сом бо нарх. газ плюс бензин, моторш 1.6 механика. рақамҳои WhatsApp 1070 метавонед дӯстон муроҷиат карда мошинчара бигирен. ҳолати хуби техникида қарор дорад. срочна сум дар кор, мақсад ҳамада сумам дар корай, акада срочна дар кор будааст. сум лозим. 18500 бо савдо ҳам дора. шаҳри Бохтар қурғани Пешина дар аму Калхозобод ай мошин мега. Nexi Daewoo дар Калхозобод айни ҳол нахаду ҳай қарор дорад. хулас занг бизанед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry ҳастае ки соли барориш 2005 сол. гуфтем ки бо нархи арзон ёфтем. 2005 соли баромад шаҳри Бохтар қурғани Пешина 61500 сомонӣ. мордои нав, фасон, дискои фасон, баллонои зур, краска без трешина то ҷое ки қайд кардан. тозака мошинча хулас. 2.4 автомат, моторш газ плюс бензин. савдо дар назди мошин дар шаҳри Бохтар. Camry Toyota 2005. WhatsAppшон 38 метавонед занг бизанед, маслиҳат кунед. дар ҳолати хубай арзон ҳам мешавад. алиш ба Mercedes хати автомата боша алиш мекунем. нашоти нархш 61500 бо арзонш мекунем меган соҳиби ами Camry Toyota дӯстон. маълумоти пурраша WhatsAppшонда зангават ка чахчах карда бигиренша. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. 2107 ваз ҳастае ки советский меганша. 2005 сол соли барориши 2107 шаҳри Душанбе 19000 сомон нархш. бензини холӣ, моторш 1.7, коробкаш механика. рақамҳои ахираш 48 занг занед. мега мошин 100% ай мега мошина хел қайд кардан. фикр мекунам ки аму 07 ки 8-9-10 сумай ҳар рӯз мегирен, расходаш мекунен. чем ва ё анаи 2107 2005 бигирен, состоянии соз. хулас мегирен, фақат нахаду ай мекунен, мегарден. зангават ка хулас муомила кунен, бигирен бачо азиз. лайкора ҳатман бизанен. лайк беҳад камай бачо, ардуши дастгирӣ кунен, поддержкаи Савдо ТВ ра кунен. иншоалло Савдо ТВ то вақте ки дар ютубай баҳри шумо лубои мошин хонара пешниҳод мекунад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. BMW 3 Series ҳастае ки соли барориш 2000 сол. мордаи сия. дискора бинен, дам бигирен. ноҳияи ёвон 55000 сомон нарх. бензини холӣ, моторш 1.8, коробкаш механика. бовар кунен баҳри шумо бе стбс гап мезанем.
16 минут برای شما خلاص گپ میزنیم. اویدی معلومات های ماشینا. 55,000 بنزین خالی، موتور 1.8 مکانیکا، واتساپ شون 4412 زنگ زنین. سروشنا BMW 3 سودا کرده می شود. ترویکا ماشین از اوچود برآوردگی حجت دارد. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. سروشنا فروخته می شود با نرخ 55,000 سومانی. باز معامله خوبم دارد دوستان. انا همین ماشین در حال سودا کرده می شود. معامله کنین. نمرکو ترانزیت کراسکای سیاه حالت خوبی تکنیکی. میگذاریم به نهم ماشین فروشی. اوپل استرایف است که در کوزفی خچبک سالی برایش 1998 بچه‌ها که خچبک خواهش کردن انا که تماشا کنین. در شهر دوشنبه 33,000 سومانی فروخته می شود. همین حالت انا همین مرده سالن توزه لطه. خب این حالت موتورش، حالت اکومولاتور چشکاش، معلومات پر رقمای اخیرش 98 زنگ بزنین. 1.6 مکانیکا، گاز پلیس بنزین، بالون زاپاسکا در کوزوف هستای. حالت خوبی تکنیکی بنزین گاز حجت تا ماه آگوست هستای سودا کرده می شود با نرخ 33,000. سودا در نزد ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد دوستان. حتما معلومات پرش از زنگات که بگیرینشان. میگذاریم به دهم ماشین فروشی. اوپل استرایف است که در کوزفی کاروانای پرستوی سزونی کاروان بچه تربوز هندله دویو بچه سالی برآمد 1997. انا همین حالت فکر میکنیم که سزونی کاروان ایهوزیده کور بورسر شد در ده. شهر دوشنبه 29,000 سومانی سودا می شود. گاز بنزین گاز تمام شود. بنزین کلوچت میکنی بچه های میکنی. موتورش 1.6 مکانیکا کامراس خودای. رقموی 5872 زنگ بزنین مسئله کرده بگیرین. ماشینچه توزه سروش نه با معامله هم کمتر میکنیم شه. در حالت خیلی خوب قرار دارد. همه جوش میگه ردنوی سالی برآمد 97 کراسکا به حد توزه نکی قید کرد که همش ردنوی. 11 ماشین فروشی. سپاک شیورالت است که سالی برایش 2014 سالوی نو. شهر دوشنبه 56,000 سومانی فروخته می شود. بسیارا در کامنت می نویسند که سودا تیوی ماشین را فقط تعریف میکنه. سودا تیوی ماشینایی که مقصد نوار میکنه ارزنده تعریف هسته بچه عزیز. ماشینای مقصد زدگی پوسیدگی واریدورا میدونیم که نمیخره به هم خاطر نوارش نمیکنیم. ماشینایی که ارزنده به نرخوشای نوارش میکنیم. 56,000 سومانی بنزین خالی، موتورش یگای اتوماتای. زاپرافکاش میکنی فرومش میکنه زاپرافکارا. حالت خوبی تکنیکی ماشینچه واگن پرابگ ردنوی 84,000 کیلومتر. سالن چیستا پولنی الکتراپاکت کاندیشنر یخچه الکترا زرکلو задний камера обогрев сидения ҳуҷҷатҳои солона ҳастай утилизатсия кардем. 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузофи караван рости ҳамин мошина дар аблошкаи навор мондем. соли баромад 97 33000 сомонӣ нархш. як дона сурат қади қабулш кардем. хулас тамошо кунед ина ҳами састаяни ина ҳами ҳолат 33 тадори зангш миза рақамҳои ахирш 66 97 ватсап ҳам доштааст. муроҷиат карда мошин маъқул боша агар бигирен. аз рӯи вид мошинча чотка тоза ҳак ӯ тарафша бинен намедонам чӣ хелай фақат ҳамин тараф қати сурат роӣ кардан муомилаи хуб хулас мешава. 33000 последний выпуск 97 сол Astra караван дар кузофи универсал муомила кунем бачаҳо. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. анаи мошин аз рӯи дархост ки буд ахир намондем. беҳад талаботош бисёрай, нархшам арзонай. просто мошинча бомба. ваз приора лада приора соли барориш 2010. шаҳри хуҷанд 25000 бензини холӣ, мотор 1.6 механика. ана ҳамин мошинча срочнай баъд савдо мешава
25000 сомонӣ. 25 мин сом мегаку бачаи Ӯзбекистон. Лада Приора 2010 мотор 1.6 простой техасмото то моҳи январа дорад. Савдо дар назди мошин дар шаҳри Хуҷананда қарор дорад. акоҷоно муомилаи хуб хулас мекунанд. занг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен. хулас бачако Саудо ТВ 16 минут баъри шумо баромад кард. канали Саудо ТВ-ра ҳарчанд битонен аз души дастгирӣ кунен. навор маъқул боша нависен Саудо ТВ период. панҷа бизанен, лайка бизанен, подписатсия бикунен. барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. замин, хона, мошин, квартира чизе боша, ранги ҳамин мошино рекламаи гизалаш мекунем. пешниҳоди тамошобино мекунем. ҳаракат ка савдо када битем бачаҳо. боқӣ дар амони худо далшин навораи моро тамошо кунен. навори пага худо хоҳад хонаҳои арзон қабул кунем, тамошо кунен. лайкҳоро ҳатман бизанен. хай бачаҳо худтон эҳтиёт кунед.